билохир дар як замоне расидем ки одам ба одам на раҳм дораву на меҳр, на бовар дораду на маҳаббат. акҳи инсофу тарси худову покдилиша як тараф монем. дар замин афтодӣ агар ба ҷое ки даста бигиранд шармандат мекунанд, овора бошӣ агар ба ҷое ки паноҳат битанд бечорат мекунанд. ё инсофай мо рафта ё мо инсофа фурӯхтем ба мурдаҳои қабристон ки ҳамонам гоҳгоҳе дар хобмон медрояна ишора қатӣ мефаҳмонанд ки и дунё уқадар дунёи нест, дил набанд. як бор гузар накардем ки бинем оқибати мо куҷоҳай. як кафана, як хоки сард ки амуро ба пул мехарӣ. охи меган агар фаҳманд ки фардо қиёматай нархи ҷойнамоза қимат мекунанд, тавба мондагӣ савобошона мефурӯшанд. и ҳамада дахл надорад, баъзеҳоша мегем. охир худованд муҳтоҷи саҷдаи мо нест. аз барои неъматҳошу гуноҳҳомон бояд саҷдаи шукру тавбаи бахшиш кунем. ҳамин дигар.